Умеда Умурзоқови 21 сола дар ҳомиладории аввал сегоник таваллуд кард. Ин зан аз шаҳраки Адрасмони Гулистон буда дар таваллудхонаи вилоятӣ санаи 12 апрел сегоник ба дунё овард. Сегоникҳо ду духтарча ва як писарча мебошад. Аз рӯи нақли модараш то таваллуд шудан ба сегоник будани кӯдаконаш бовар надошт. ҳоло ҳар се кӯдаконаш дар наздаш буда вазъи саломатии онҳо хуб арзёбӣ карда мешавад. Хужанд омдем, скрининг кардем, баъд бовар кардем ки кӯдак сегоник аст. ҳама шок бафтид. Умеда Умурзоқова дар таваллудхонаи вилоятӣ санаи 19 март бистарӣ шуда буд. То вақти таваллуд зери назорати духтурон қарор дошт. Лаҳзаи таваллуди сегоникҳоро бесаброна мунтазир буд. Вай мегӯяд таваллуд каме вазнин паси сар шуд, аммо баробари дидани фарзандонаш хушнуд гардид. Вазни сегоникҳо гуногун аст. Писарча 2 кило ва ду духтарча, яке бо вазни 1 килои 900 грамм ва дуюмин бо вазни 1 килои 800 грамм таваллуд шудааст. албатта хурсанд, якум фарзанд сетта шуд. ҳамаш ба шукри худованд. хай азоб кашид, сали азоб кашидосем, лекин ҳамаш нағз меша, худо хоҳад. таваллуди сегоникҳо дар вилояти Сӯғ давоми соли 2021 бори аввал аст. Духтури кӯдакони таваллудхонаи вилоятӣ Матлуба Қосимова мегӯяд, кӯдакон пас аз таваллуд бинобар валодати пеш аз муҳлат ва норасогии вазни ками бадан дурӯз дар шӯъбаи эҳё зери назорати духтурон буданд. ҳоло бошад вазъи саломатии сегоникҳо мӯътадил буда, онҳоро худи модарашон нигоҳубин мекунад. Дар ҳолати зарурӣ духтурон ва ҳамшираҳо барои нигоҳубини сегоникҳо ба модараш кӯмак мекунанд. ҳар се кӯдак дар назди худи модар нигоҳубин карда мешавад. ба ғизои энтералӣ гузаронида шуда пурра ғизояшро ҳазм мекунад. муолиҷаҳои таъйинот шуда давом карда шудааст. мо умедворем ки ба хона бо ҳамроҳи ҳар се кӯдакашон онҳо иқтибос мешаванд. духтури амрози занонаи таваллудхонаи вилоятӣ Шарофат Рӯзиева мегӯяд, таваллуди сегоникҳо беориза ва табиӣ сурат гирифт. ҳангоми таваллуд ба модари ҳомила ҳаматарафа ёрии аввалии тиббӣ расонида шуд. чунин занҳо хатари хунравӣ, хатари оризаҳои зиёди акушерӣ доранд. аз ин лиҳоз мо бо тайёрӣ пешгирии хунравӣ валодатро бурда истода будем. ҳамаш беориза гузашт. Азимҷон Умурзоқов ҷавони 24 сола падари сегоникҳо мебошад. вай ҳоло дар саҳни таваллудхонаи вилоятӣ дар орзуи дидани ҳамсару кӯдаконаш аст. нақл мекунад, ки то рӯзи таваллуд ва хабар додани духтурон аз сегоник будани фарзандонаш бовар надошт, аммо аз тавлиди фарзанди нахустинаш, ки сето аст, хурсанд мебошад. бале фахр мекунам аз ин чиз. хурсанд ҳастам хеле. духтуро хеле хуб, ҳамаш нағз ёрдам буданд, нағз нигоҳ карданд. хушдомани модари сегоникҳо Саодат Умурзоқова мегӯяд, дар авлоди онҳо тавлиди сегоник бори аввал аст. ин зан бори аввал якбора соҳиби 3 набера гардид. аз ин рӯ барои калон кардани сегоникҳо ба модари ҷавон кӯмак намуда, онҳоро ба воя мерасонанд. бори аввал якбора мана 3 набера, ҳам духтар ҳам писар, бо якта духтар наберадор шудам. худо ба шукр, ҷудо хушбахтам. ҳамаи расонанд, ҳамин рӯзоба. духтурони таваллудхонаи вилояти Сӯғд аз рӯи мушоҳидаҳои худ мегӯянд, ки солҳои охир таваллуди дугоникҳо бештар ба чашм мерасад, аммо тавлиди сегоникҳо бошад кам дар кам ба қайд гирифта мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.